дар рӯзи шашуми чемпионати ҷаҳон оид ба бокс миёни бонувон рақобатҳо дар доираи даври ҳаштаги ниҳоӣ вазни 57 кило баргузор шуданд. Дар ин вазн тоҷикистонро мушзандбону Миҷгона Самадова намояндагӣ кард. рӯзи 8 октябр дар шаҳри Улан-Удей Федератсияи Россия рақобатҳои даври ҳаштагниҳоии чемпионати ҷаҳон оид ба бокс миёни бонувон доир гашт. дар вазни 57 килограмм намояндаи Тоҷикистон Миҷгона Самадова ба ринг баромад. рақиби ӯ Карлис Артингстайл аз Англия маҳсуб мешуд. мутаассифона Миҷгона аз ин ҳарифи худ бо ҳисоби 5-0 мағлуб шуда аз идомаи рақобатҳо маҳрум гашт. ёдовар мешавем ки дар марҳилаи қаблӣ Самадова намояндаи Кот д'Ивуар Марселат Сакобиро шикаст дода буд. ҳамчунин дар маъракаи мазкур варзишгари дигари тоҷик Нилуфар Бобоёрова дар вазни 64 килограмм ба даври чорякниҳоӣ рохат пайдо кардааст. ӯ рӯзи 10 октябр бар муқобили варзишгари Россия Екатерина Диник ба ринг мебарояд.